салом алейкум ба ҳама мухлисои барномаҳои Сорбон Сафаров. Чанд хашида буд барнома накарда будем, вақти холигӣ ёфтем. Ина барнома кардесем. Шаб бахайр як бори дига ҳаматонда. Шурӯъ мекунем барномаро. нависай Шарура, бачаи хушрӯ будай. Ташаккури зиёд. як каси дига нависай муборак шава, худо нигаҳбонат боша, худо насибат кина ака вазифат. касе чизе мега гапҳои пасту баланд аҳамият нате марғора. ӯво шерои пишти экранан, ӯ қамардак бошан буроян видео кунам биган ты хато. як каси дига нависай салом акай Сорбон, як савол илтимос ҷавоб де. дехтар бача якдигарша нағз мебина, хосгорӣ равон мекунӣ ё чай дехтар розӣ намеша. агар дехтара бигирезони хона биёрӣ ё ки дехтар худаш гирехта хонаи бача биёр. ака дар ин ҳолат ма гуфтагӣ будам чандин маротиба ки вақте ноболиғ боша ба ҷавобгарӣ мекашанд, вақте 18 сола болояд дар хеле бора дар кодексҳои чомадагӣ нестай. Саидов нависай як сухан мегум бас зинда боши, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонат боша. раҳмати калом. ҷонона медия нависай салом акай Сорбон, ма ҷонона мухлиси шумо як савол дорам. аблава тамом шуд ё ки не? аблава инам 27-да тамом мешавад. Қурбоналӣ нависай салом бародар, алимендай чанд то чанд сума мешава? айрӯи қонун. айрӯи қонун ай ҳама паси пасаш 120 сомон сар мешава ва баъдан бо даромада нигоҳ мекунанд, ҳамихе зиёд шидан мегиранд, аяму маошат ё ки дигар даромадат сумта нигоҳ мекунанд, чанд қайки фоида мебинӣ, аяму ҷудо мекунанд, нархша аниқ мекунанд. Карол Калонов нависай студентҳои Россияро хизмат мебаранд? намебараншон, студентский билет доранд ку. Абдулло нависай раҳмати калон ака барои видео, худованд зеҳнта аида зиёдтар гардонад. ташаккури зиёд. Фирдавс нависай салом бародар, илтимос дорам ин саволи ма ҷавоб де. соли таваллуди ма 1991 23 сентябр. мара хизмат мебаранд ё ки не? 1991 ҳамин 23 сентябрда ба фикри ма агар хато накунам 27 сола шидӣ. аллакай уже хизмат озодӣ. уктам нависай салом алейкум раҷон, чӣ ба мазан мақапидам ӯ беваи ҳаромӣ проститутка ба через суд хона талаб кард. не ки ма ба хотири духтарчам хонаш харидам, просто судя кора қонунӣ иҷро накард. ма се равно шикоят мекунам ба болора ки судяи проститутка пора гирифтагиай. хай аката даиҷа пра нанавистай ки чӣ гап шидагиай, намедонам. метавонӣ ба мақомотҳои болои ариза бинависӣ агар ки ноадолатӣ кардаги боша судя. салом алейкум нависай брат, нарихада дами саволи мада ҷавоб бугу, нашод растамошка чанд рӯз мумкинай накунем. айрӯи қонун бояд вақте ки ҳами терминал ба сари мошинта мерай, мошинта гирифтанӣ, ҳамуҷа ҳаму шахсиятере ки вобаста кардагиам барои мошинора додан, ҳаму документҳои мошина ки дода ки мисол нархи ҳаму раҳпулиша, суми раҳпулиша ки доди дар ҳаму охраника ё ки ҳаму касе набошад, шахсе ки дар ҳаму кор вобасташ мекунанд. документҳоро ай ҳаму ки гирифтӣ, калидҳои мошинта ки та гирифтӣ, бояд дар ҳаму берунаи терминал бо гумрукай, таможняй, зданияи корхона якташ дар ҳамин регара, ина мисол бигирем терминали регар, ҳаму терминал ки биромадӣ бо пешавайда корхонашай медурои ҳамҷа дар самошка мекунӣ. ай хеле бугӯӣ ки сум наоварда ё ягон чизи дига намешавад. хеле айрӯи қонун мошинита ҷавоб наметиҳанд яъне ки. Саидов нависай бародар, дар Тоҷикистон қонун барои камбағалло ҳай. Сайфулло нависай салом акай Сорбон, як савол, 4 бор оператсия шида боши хизмат мегиранд айрӯи қонун? як бор шидагӣ боши хизмат намебаранд айрӯи қонун. Пит нависай салом алейкум бародар, дар мактаб костюм брюк метан ҳамин маҷбурияй барои он ки як хел камбағал шароит надора гирифтанда бо ҳамаш синтетикаи раҳмат пешакӣ. ака вақте ки мактабода едини форма меган, яъне ки формаи махсус ҳама якхела, авай маҷбурияй. мисол маорифда пешниҳод мекунанд ҳамхелӣ ки ҳамин мактаб ҳамхелӣ либосҳои сиёҳ пӯшанд, фақат костюм брюки сиёҳ ё ки костюм брюки кабуд, едини форма мекунанд, ҳамара ҳама яхе пӯша бояд. нови кино нависай салом алейкум ака, саволи ман ҳамияе ки агар қати дехтар ҳамхобагӣ кунӣ, ӯ баъди ту бо кати чанд каси дига ҳамхоба шава, ай болот шикоят бинависа, дар ин ҳолат чӣ мешава одаме ки катиш якум бор хов кардагида. ака вақте ки ту хов кардагӣ метавонӣ бо аями кори кардагӣ тухта баъд мақсад ки сафедтар бикунӣ. мисол вақти шикоят мекуна баъди ту кати чанд каси дига вай ҳамхоба мешава, уже дар вақти экспертизаву анализ ки месупоранд,
аму ҳамхоба шидагии ту намеброяд, барое ки бо баъди ту қати чанд каси дига вай ҳамхоба шидаги. А вақте ки катта ҳамхоба мешава дига вай ҳеҷ кан намераса, дар ин ҳолат даъво мекунад, эксперт вай аниқ мекунад. Парикмахерский профи Новая улица нависед. Салом алейкум ака, як савол. Оиладор бошӣ, соҳиби як-ду фарзанд дошта бошӣ, занта бо марди дига қапан ба суд диҳанд, талаби хона дора ё не? Раҳмат пешакӣ бародар. Ман бародаро як чиза мегӯмтон, бо диққат гӯштен. Оид ҳами чиз шуморо барои фарзандтон судхона талаб мекунад, бигем барои ҳамсартон не. барои ҳамсартон хона намегирен, шумо барои ҳамун фарзанди хитон мегирен ки вай тифли ноболиғ бигем майда шароит дошта бошӣ, барои ҳамро хона мегирӣ. Фотима Давлатова нависад. Салом, сорбон ма дар зодрӯзум 10 дугонам кати шиштаниям дар хона. қонуна вайрон мекунам. вақти шароитат мераса дар хона ҳеҷ каса ки халалдор накарди, ҳеҷ қонун вайрон кунӣ намешавад. То соати 10 шаба ҳар кас ҳақ дорад ки дар хонаи худаш мақсад озодона чӣ кори мекунад бикунад. Баъди соати 10 шаб то 6 саъра ҳаққу ҳуқуқ надорӣ музика баланд кунӣ ё баланд гап занӣ ё ягон кори дига да машғул бошад ки мақсад ҳамсояти халалдор шавад. Алиҷон нависад. Салом алейкум бародар сорбон. Зан агар хати никоҳ надошта бошад, агар аз шавҳараш ҷудо шава, барои маскун ҳақ дорад муроҷиат кунад. соҳиби 2 фарзанд аст. ҳозир ман ин савола ҷавоб додам, бародар бо диққат гӯш кунам, савола мефаҳмем. Шарифҷон нависад. Салом бародар, ман Шарифҷон ҳастам, ай ноҳияи Восеъ. Айни ҳол дар Русия мебошам. Мара 2 моҳ пеш депорт кардан. Мешавад ки ному фамилиява иваз кунам ва боз ба Русия баргардам? Ака риск мегӯянд ку, ҳамин кор рискай. барое ки ту даиҷа ному фамилията документально ҳалиш мекунӣ, яки уҷа меравӣ ки ягон хе меброяд, меқапанда, баъд идов мумкин ягон хеле дига бо ҷазо битиянта. Абдураҳим нависад. Ака, дар Тоҷикистон ба хит гирифта гаштани электрошок бе ягон документ мумкин не? Албатта ки мумкин нест. Юрист Тиҷе нависад. Салом Айбахаҷон Сивсе. Дар сайти Микс Тиҷе як кас 250 сомон қарз дорад. Хача хулигани гаре намегирад. Сумма надодеста, чӣ хелиш кунем бародар? Убоб да муроҷиат мекунӣ, ҳамун сайта полни махкам мекунад. Убоб мактуб мекунад, ба ҷои алоқа полни ҳамун сайтчона махкам мекунад. Тоҷиддин нависад. Салом сорбон, шуморо безор кардан қати аблавашон, фақат аблава мегӯям, раванд хизмат кунанд. Хайр, рост мегӯӣ бародарам. Бо як кас дига нависад. Наим. Не ки қати ҳами саволои аблаватон безор карден, ягон саволи интерес набитен, нав битен ки мо тамошо кунем, ҳаловат бибарем. Ҳай Россия. Прикол ва ҳақиқат нависад. Салом бародар, истифода бурдани камераи вертолёт дар ҷумҳури Тоҷикистон маън аст? Бе иҷозатнома. Ман Ай Россия харида барам, метавонам ки дар ҷумҳури Тоҷикистон истифода барам. Аки як-ду вақта ҳам чиза маън кардаги будан, не ки ҳозир ҳеҷ нагуфтестам, бо ҳам сёмка кардестам туи маъракаода. бародаро, хай барномаро ба охир мерасонем, барое ки бо иҷа бисёр савол дар бораи аблава, узр бародаро ки ҷавоб наметавонам, як 7-8 барномаи охира ки дар бораи аблава бисёр гап задем. ҳамакаса дар паноҳи худо бошед. саволотонро дар поёни ҳамин комментария бинависед. ташаккури зиёд шахсое ки маро дастгирӣ мекунанд, барномаро тамошо мекунанд ва шахсое ки видеои маро дар каналҳои худшон мемонанд. шумодам раҳмат. дар канали ма ҳатман шахсое ки подписатсия кардагӣ нестен, дар канали ма подписатсия кунед, видеои маро поделитсия кунед, бо канали Юрист Тиҷе бошед. ҳамакаса дар паноҳи худо бошед.